Алейкум, бардорин, iPhone 15 Pro, iPhone 15 Pro, телефон состояниш пачкай, оригинали тозай, бардорин, телефон состояниш тозай, оригинали тозай. На, бардор, нигоҳ кунед, ина тамошо кунед, iPhone 15 Pro оригинали тозай, ина марҳамат, тамошо кунед. Любой нам телефонҳо ҳастай, магазинмо шаҳри Бухтарда, кӯчаи Борда, бардор, ина биёед. Наиш iPhone 14 Pro Max, iPhone 14 Pro Max, ям оригинали тоза ина. Наиш iPhone 13 Pro, ина iPhone 13 Pro, ям оригинали тоза, бардор, ина тамошо кунед. iPhone 13 мегири, 14 мегири, 15 мегири, бардор, ина тамошо кунед. Любой хел телефонҳо ҳастай. Магазини мо шаҳри Бухтар дар кӯчаи Борда, бардор, магазини акай Сипоне, бардор, бин. Бозори Фаровон, дукони 121 ина. Бин, алиш болоштум, любой корро мекунем, бардор, бин. Бозори Фаровон, дукони 121 ина, бардор, бин. Марҳамат. Наиш iPhone 15 Pro Max ай Италиан ай. 256 ба 8900 сом, чиста неми оригинал ай истифода бурдис чайна. 1900 сом iPhone 15 Pro Max Тайланд 256 ба 8 ина, бардор, марҳамат, тамошо кунед. Лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо намя, бардор, ина марҳамат, бин. На.